Ассалому алайкум тамошобинони шабакаи мо, шабакаи Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз 29 декабр 2023 сол рӯзи ҷумъа қарор дорем дар молбозори шаҳри Бохтар, Қурбонтепа, молбозори Ҳоҷи Шариф. 1000 рубли русӣ баробар бар 120 сомону 50 дирам навор кардем. Гоҳҳои гусоладор, гоҳҳои гусоладори савдошудагӣ, вақти савдо, гоҳи фурӯшӣ ҳамаша навор кардем. пои калони фарбе, пачаҳо, по барои бастан, уноҷин, молои майда, барачаҳо ҳамаи намуди мола навор кардем. видеоро то охир тамошо кунед. иншоалло ҳамаи намуди мола меёбед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. барои пешрафти канал яктаи лайк. мо видеоро сар кардем. видеоро то охир тамошо кунед. калонтарин буқаи бозор имрӯз ҳамин баст. калонтарин буқаи бозор ҳамин рӯз ашт. қадаш камушта 165 аст. камушта 165 наи миллионуш. бародарон, ира нарша нафаҳмидем, нарш аниқ нашид, барое ки соҳибша наёфтем. касоне ки ҳамира нарша медонанд, дар комментариҳо бинависен. касе дида боша дар бозор, нарша фаҳмида боша, хоҳиш мекунем ани дар комментариҳо бинависен. нархи буқаи калон фалон сум буд. кинобаркаш ҳамиқаи кард, бетарозу ҳамиқа кард. гуфта касе хабардор боша дар комментариҳо бинависен. ман соҳибша наёфтам, барое ки барои нарша гуфтам, ман соҳибша наёфтам. ина буқа барои зот, ина паро дора бинем. миёндарози устухонош ғавз хушрӯй 17000 мега нарша савдо мешавад. 15000 бозор пурсида истад, тарозу мондагинос, килош аниқ нест. паҳмии буқаро барои зотам хубай, барои дига чизам 100% мола. нея буқаи фарбеи дига зардешам, пародашам зурай 16000 нархиш савдо мешавад. бозор 13500-14000 карда истад. дудагӣ нест ҳозирашта, арзони бадай мегӯяд. 13500 бозор карда истад. 13000 буқаи калон савдо шид. килобаркаш буқаи тарғел 37 сомони килош савдо шид. намедонам аша 6000 буқачаи зард савдо шид. 6000 сомони. 85 буқаи сирх савдо шид. 8500. 12000 буқаи сафед савдо шид. 12 буқача савдо шид. буқачаи шикамкалон 3600 сомони савдо шид. сияҳшам савдо шидага, ира нарша нафаҳмидем. ҳози омад баста рафт. 3600 сомони буқача савдо шид. сета буқаи аҷоя 16000 сомони савдо шид. сеташ як ҷоя. тамоман. ина буқаи паро дара бинем. буқа барои зота 7500 савдо меша. инаи ака будааст. бозор чанд кад ака? 60 бозор. ира чанд кад? 83 ира када. ишам барои зот зурай мона. паҳмиша бина ира.
82-83 када истаи бозор. Ша 65 то 67 када истаи. Шашмо абдаст на сиҳаш. 3500 дита қачаи майда 5500 ҳар душа як ҷоя бузург карда. бародарон мана гови масоладори зард савдоши гови миёнсола гавдашам калон гусолаш нар боша мода 1350 савдоши савдоши саҳаро бега 4-5 литр шир доштааст 9350 сомон савдо шудааст. Гови гусоладор гусолаш мода. ина бародаро гови арзон нархаш 8500 савдо мешавад. гусолаш букача бозор 74 када истаи 7400 сомони не гусолаш саҳаро бега 4 литр шир дорад. саҳаро бега 4 литр шир 7400 сомони бозор карда истаи. ғалтид бародарон мана гови гусоладори мисли нархаш 10000 гусолаш муноҷинча бозор 8200 карда истаи. саҳар бега 5-6 литр шир дорад. саҳар бега 5-6 литр шир дорад. 8200 бозор карда истаи. 83 када истаи. 8300 карда истаи. гови гусоладор ишам арзонакай 9000 нархиш савдо мешавад. гусолаш мода саҳар бега 4-5 литр шир доштааст. нархиш 9000 савдо мешавад. 8 бозор када 8000 бозор када сама чочош мена якташ хелки дигаргон будай махсум тамошо кунем. ҳамин мофики сум шавад 8000 буди дар бозор. тарғила махта бикрем ака ина гои гусоладори тарғил гусолаш нарай мода хоб гусолаш мода мана чочо нарша чанд гуфти ака? нарха 11000 бозор чанд ка? 9000 бозор када я мана шофоша бинед. шириш чӣ қадар ака? 5 литр гаранти саҳар бега. ой ахлафи хушрӯ 9000 бузург кардааст. сини соли гомона шофош китон хулоса мебурорем. гусолаш мода можичая. гои гусоладори маҳаллӣ гои фарбияк. гусолаша мода гуфтия? гусолаш мода буда. Саҳар бега 5-6 литр шир доштааст. нархаш 13000 савдо мешавад. 11200 11300 бозор карда истанд. бародаро ина якта гови ёш савдо шудааст. гови пародния
тамошо кунед. Гови ёши пародни 8900 сомони савдо шудааст авози. Кашокаш дорам. Гусолаш мода сар бега ҳамин говои местни савдо да мешад накунем ҳамин тақрибан 4-5 литр шир дорад говои местни айвайда зиёд намедонам алафи холифати ҳамин қиметия 8900 ози савдо дорад гусолаш мода говои гусоладори парод мемонад моли тоза 11000 мега нарша савдо мешад гусолаш буқача мемонад гусолаш сурхош сафед сар бега 6-7 литр шир дорад гуфтестай соҳибуш бана чорчорша тамош نه 1700 سومانی بزرگ کرده است گوسولش بچه زغلو یوش یک تکچه داشته است دیگراش همش موده ای 500 سم سر می شود تا 750 رای یوش کلان کلان 750 500 سمش 400 350 фруктесай 420 амхе рафтан мегирад ай нархи гуфтагиш 250 то 300 сум расчётша бигирад нархи савдо мешавад тақрибан ай такара бинам бозоро چند سمت یا خیاکا بوچ کیلو خیاکا یا بر مال به 5000 нархиш савдо мешавад калонтарин такаи бузург ай 2 сола камтар гузаштааст 30 солаш ира бозор чӣ кард ака ин покистония афғония чӣ хелия афғони такаи афғони чандаш мега сола боло 5000 нархиш савдо мешавад Aydan megir çan. бозор оли нархи аниқ накардааст 5000 megir. خب مانا баро калонош 850 шуно нарам мода тамом майли мода на майдош на 750 ноша мода нара мода аралаш хелас не 650 шамидоро чандика 650 бузург кардаги не ёша мода 750 гуфтаги шай нош 600 450 калоноша чанди кадака калоноша 800 ё бозор кадаги бозор шашиним кадаги 650 сомон бозор кадаги калоноша майдоша 550 не майдоша на хели на инода шир дар кори ина баробо 750 савдо мешавад бозор ай 550 сомон то 600 сомон кардест нам нара мода арабаш инода обязательно шир дар кора мекунад шир немешавад ина бо барои ширхур 750 калонош 650 майдош калоноша бозор 550 сомони кардест ина инам ё калонош нош майдош мана нош камтар калонош ина иш калонош oynanıp minna varsa biraz neyşan bu kuşlu bu da beşte bacho İki tane satılgan, ichkariga tayyorlaganlar sotib.